در ناحیه جبار رسولف موسم دروی گندم را آغاز کردند. در اینجا دهقانان حالا در باصفت بلند و در وقتی معین میخواهند که حاصل باصفت را به دست آورده بازارهای شهر و ناحیه‌های ولایت را با گندم خوش صفت تامین سازند. ما را پیگیری نماید درباره خواجگی دهقانی معلومات خواهیم داد. моҳи июн мавсими ғалладарвӣ аст. дар заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Ҷаббор Расулов ғалла кишт карда шудааст. майдони ғаллазорӣ дар яке аз хоҷагиҳои деҳқонии мазкур 3 гектарро ташкил медиҳад ки ҳанӯз дар моҳи сентябри соли гузашта деҳқонони инҷо 300 килограмм гандум кишт карда буданд. айни ҳол мавсими ғунучини ҳосили имсола идома дорад. барои ҷамъоварии гандум трактор истифода шуда истодааст. деҳқонон гуфтанд ки обу ҳавои имсола ба ҳосили ғалла додан таъсири манфӣ расонд. дар натиҷа боришоти пайдарпай ва боридани барф дар фасли баҳор боиси пайдоиши касилиҳои зиёд шуд. дар натиҷа деҳқонон ҳосили дилхоҳ ба даст наоварданд. аз рӯи гуфти онҳо аз ҳар як гектар замин имконияти гирифтани 5 тонна гандум вуҷуд дорад. дар як гектар замин бо баробари кишти гандум инчунин дорувориҳо низ дар сатҳи кофӣ кошида шуд. барои баланд шудани ғизонокии замин ва тез ба ҳосил даромадан ба як гектар замин 200 килограмм амфос ва витаминҳо пошидем. ба ҳамин ҳолат расид ва обёрӣ кардем. аз рӯи маълумотҳои оморӣ дар саросари вилоят кишти гандум зиёд гардидааст. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ зиёда аз 80 000 гектар ғалладонагӣ баҳориву тирамоҳӣ кишт шудааст. Malumatı ki aşağı noyağı tasarruf geldi. Böyle güneşte hazır 72 gektar Ramazan derevide şu Hazavli Mazim Özgür'de 5 hazırı çok büyük şahtaş gektar taskin bölme malumatı tasarruf geldi. Nazik ististoli 16 hazır ин амал марҳилаи ниҳоии дарави гандум аст. трактор гандумро даривида ҳамзамон аз пояш ҷудо мекунад. гандум аз маҳсулотҳои ғизои аввал ба ҳисоб рафта аз ҷониби хоҷагиҳои деҳқонӣ парвариш кардани он барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум замина хоҳад гузошт. имрӯзҳо дар бозор 50 килограмм орд 230 сомонӣ арзиш дорад. дар мавриди истеҳсоли зиёд нархи он боз ба танзим дароварда мешавад. гузоши Гулҳоя Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.